имкониятша додум. бинин агар барои ҳамон лаҳзаҳотон, барои ҳамон имкониятотон, барои ҳамон хубиҳое ки шумо дар расидаед, агар шукргузорӣ кунен, ҳамон неъматма ман бардавом нигаҳ медорам, намегиримаш. валаин кафартум, неки агар шумо дар баробари ҳамон имконияту шароитҳои хубе ки ман барои шумо кардам, шумо агар дар ҳамон куфрон кунед, бинен тамоман аҳмият натен, ношукрӣ кунед, алло го азобам сахтаракай. яъне имкони рафтани ҳамон шароиту ҳамон лаҳзаву ҳамон имконият албатта ҳаст. барои ҳамин ҳазрати румиро алло раҳмат кунад мегуфт неъматашро мехӯрӣ ҳар рӯзу шаб, куфри неъмат мекунӣ беадаб. бале моҳо бояд ҳеҷ вақт куфри неъмат накунем. бародар ҳазрати нуҳ алайҳи салома алло ба чӣ васф мекунад? иннаҳу кана абдан шакуро. ҳазрати нуҳ пайғамбара алло ба чӣ васф мекунад? мегӯяд бисёр бандаи шукргузор буд. шукргузориша аллои меҳрубон васф мекунад. вай ибодатҳои бисёрам дошт, хизматҳои бисёрам дошт, амалҳои солеҳ зиёд дошт, вале ҷиҳати шукргузориша аллоро бубин ки васф мекунад ки иннаҳу кана абдан шакуро, бисёр бандаи шукргузор. барои ҳамин бародарои азиз, вақте дар ҳамин хел лаҳза ман дастёб шудам, вақте ман ҳамин хел имконияте ёфтам, ман бояд чӣ гӯям? ман бояд бигӯм аллои меҳрубон бисёр як зоти пурбаракотӣ, бубин ки шикамма сер кардӣ, дар як шароити имконияте ки берун хунукам ки бошад, ман дар як ҷое нишастам ки аз хунукии ту сарпаноҳ ём, шикамбакам сер шид, сухани тура гӯш мекунам. аллои меҳрубон дуо гӯем ки ҳамин хел имконияту ҳамин хел нишастора барои мо бештар кун. бояд инсон, бародарои азиз, ҳамин барои чӣ мо мисол шукргузорӣ ҳамин неъмат чӣ ай худаш? ин хел намешавад ки худоро шукр, дуруст, инамшам дуруст, ҳаминшам мегӯем шукр. лекин вақте ки бо аз пушти ӯ мо офаридагори ин неъматҳоро ёд кунем, баъд ин хурдагиҳомо бигем, яъне дар ҷисми мову шумо бигем, баъд роҳат мебахшад, баъд хайр мешавад. барои ҳамин бисёр дар ин масъала ҳам бародарои азиз хуб бо аҳамият бошем. ӯ худо раҳмат кунад шайх Саъдӣ худмона мегӯфт ки ҳаргиз ҳасад нахӯрдаву ҳасрат набурдаам. ҳамин ду хислати мега бисёр разилай ман алҳамдулилло надоштам. яке ҳасад намебурдам. ҳамин як кас айма болотарай, беҳтарай, имконияташ хубай, саводаш хубай, пул дорад, чизе дорад надорад, ман ҳасад намебурдам ки чӣ ба ӯ имконият дораву чаро ман надорам. ира ҳасад мегӯяд. ман яке аз ҳасад мегӯям алҳамдулилло дур будам, яке ай ҳасрат, ҳасратам намехӯрдам. ҳастаи худомонда ку бисёри корҳое ҳаст ки намекунем, баъд ҳасратша мехӯрем, мегӯем эй кошки ҳамон корро мекардем бояд мо. шайх Саъдӣ мегӯяд ман шукр дар ҳаёт накардам коре ки пуштишда пушаймон шуда бошам. бин ҳамин ду чиз мегӯям ман холӣ будам. ҳасад, ҳасрат. ҳаргиз ҳасад нахӯрдаву ҳасрат набурдаам
جز بر دو روی یاری موافق که در هم است. آنها که در بهار به صحرا نمی روند، بوی خوشی ربیع برایشان محرم است. حضرت میگه میدونی که من همین دو چیزا کی در خودم پیدا کردم. در من نبود این چیز میگه، لیکن در من پیدا شد. کدام وقت؟ وقتی فهمیدم که خانه فرهاد در یک بگیم نشستی علمی شید، یک نشستی شید که اونجا پند نصیحت بود. من وقتی در همونجا گفت اشتراک نکردم بر بدگی ها حسد بردم. چی با اینها بدن من نبودم و در اشتراک نکردنی خودم حسرت خوردم. بینین برادرای عزیز، هم خیلی شخصایی که روی عالم نامی اونها را میگیره، بین آدم شعرهای اونها را اذیت میکنن. اونها میگن که اینمین نشست اگر ما اشتراک نکنیم هم حسد میبرم بالاتون، هم حسرت میخورم به خودم. اگه وقتی او دوستا و او عزیزا و او دانشمندا که در نسبت این محفل این گپ زده باشن، برادران معلوم است که این نشست خیلی اهمیتی بلند داشته، بسیار اهمیتی بلند داره. یعنی انسان باید دائم فقط و فقط فکرش کمش نکنه. ما فقط همین قدر اعتقادمون همین نباشه که ای بچه نخری ممبری درست، لیکن باز یک چیز دیگر را معنویات میگن. اگر مادیات هم اگر این هم مهم باشه، معنویات هم از این کم نیست. یعنی شنیدن ها و پند و نصیحت ها را گوش کردن، برادرای عزیز، رنگ نمی مادیات چهله که در تو یک قوت میبخشه، معنویات این هم یک قوه. برای همین الله رحمت کند جناب همین رومی را میگفت که جانور فربه شود لیک از علف، آدمی فربه زیعیز است و شرف. جانور فربه شود از حلق نوش، آدمی فربه شود از راه گوش. یعنی برادرای عزیز، فربه شدن به معنای معلومات زیاد پیدا کردن، به معنایی که انشالله انسان درکش دیگر می شود، فهمش دیگر می شود. برای چی این قدر دیدین که مکتب ها لکسیا داره؟ چی قدر لکسیا بسیاره؟ ارمیا میره لکسیا داره، کجای دبره لکسیا هست، خد لکسیا. همه این برادرای عزیز مهم که هست، همین گفتن مهمه، شنیدن بسیار مهمه. انا برای مهم بدن که الله مهربان در قرآن هم چی گفت؟ گفت کنتم خیر امتین اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. الله ربی از دوره حضرت آدم تا پیامبر خودمان الله دانای عدد شد، زیاده از صدها هزار. بینین زیاده از صدها هزار پیامبر آمدگی، لیکن اشاره پروردگار با چیه؟ میگه ما را میگه امتی پیغمبری آخر زمانه. میگه شما در بین او امت ها بهترین امتی. ببینین از بین همین امت جدا میکنه الله ما را. برای چی برادران؟ بینین علتش در چیه؟ برای اون که ما در دور سیویلیزاسیون زندگی میکنیم، برای همین نه.
ё барои он ки мақсад зебу зинат дод, барои чӣ мора алло умматем? бин ҷавобаш чӣ аст? гуфт таъмуруна билмаъруф ва танҳауна анил мункар. зеро шумо беҳтару бартар будантон ба ие ки дар куҷое ки шиштен фақат ба як хӯрдану ба як чақчақтон қаноат накин, балки ҳатман боз амри маъруфу наҳи мункартон буду баъд мақсад назди дастархона тарк карда баромада рафтӣ. барои ҳамин гӯш шумо беҳтарини умматед. яъне бародарои азиз, мо ҳадис дорем, ҳадиси қудсӣ мегӯянд, яъне ай назди аллоҳай. мегӯяд ки аллоҳ гуфта будааст ки иза шакартани, бинед, ҳаргоҳе ки иза наситани кафартани ва иза закартани, ва ҳаргоҳе ки агар мара ёд карден шукргузорӣ мара карден, ҳаргоҳе мара фаромӯш карден шумо куфрони неъмат карден. барои ҳамин мо шукргузорӣ ҳамёра ба гуфти ин ҳадис вақте мақсад қабулай ки агар аз холиқмон ёдовар мешидаем. шукргузорӣ ин неъмат ба ҷо меомад. яъне хӯрдагимон ба тоҷикӣ гӯем оши баданмон мешидаем. мо дорем ҳадис аз пайғамбармон, мега мо мин қавмин яқумуна мин маҷлис ла язкуруна аллоҳа фиҳ илла қому ан мисли ҷифати ҳимор ва кана лаҳум ҳасра. маъноша ман биё дуру дароз маъно накунам, балки ана гуфти ҷаноби хоҷа ҳофиз ки мегуфт ки агар дар ҷое ки вақте шумо менишинену дар унҷа вақте агар аз офаридагортон ёд намекунен, мегуфт ки ҳамон бонгаҳи гову харон хоҳад буд. дар маҷлисе ки сухан аз майи маъшуқ нарафт, мега дар он маҷлис ки сухан аз майи маъшуқ нарафт, ки ҳамон бонгаҳи гову харон хоҳад буд. инҷа мурод аз май ва маъшуқ ҳамаи бародарои азиз ин бигем ишқи илоҳия. агар мега аз ӯ чизе нагуфтен ки ҳамон бонгаҳи гову харон хоҳад буд. бубинед ба чӣ мора ташбеҳ додааст, ба чӣ мора монанд кардааст. барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, ҳар ҷое ки агар мову шумо нишасте дошта бошем, агар дар ақиби ин хӯрданиҳо агар мо аз рӯи инсоф бигем, да, агар як маънои оят кунем, як маънои ҳадис кунем, шумо тасаввур кунед ки ҳамин дастархон чӣ хеле ки пурай, ҳамин пур мемона. вақте бо ҳамин қадар дастархони пур мо омадему, вале як борам ба ёдмон назад ки охи ангури нозанин яй куҷо омад? ира агарчанде ки боғбон меҳнату заҳматам ки кард, лекин барои ин то агар аллоҳ чӣ мега ва фи самои ризқукум ва мо туадун. аллоҳ раби чӣ мега? мега ки ризқҳои шумо дар осмонай. чӣ хел? муфассирон мегӯянд ки ризқҳои шумо дар осмонай маънош ки и ангури зинда не, маънош ие ки офтоб дар осмонай, моҳтоб дар осмонай, борон дар осмонай, шамол дар осмонай. ҳамаи инҳо дар осмон ки ҳастанд, то агар ҳаминҳо бародарои азиз як худои меҳрубон иёро агар дар ҳаракат надарора, ё аз куҷо мешавад?
то ида агар нури офтоб нараса, нури моҳтоб нараса, шамол нараса, борон нараса, алои меҳрубони фаслҳоро тағйир ната, ё ай куҷо мешавад? аз ин лиҳоз бародарои азиз, агар мо хоҳем ки аз рӯи ин гуфтаҳое ки шунидем, агар ин хонаи мо, моли мо, будагии мо кам нашавад, ира шукргузориш ҳамин бидаем. вале як паямбар аст ба номи Юша ибни Нун, мегӯяд 100,000 қавм дошт. худои меҳрубон гуфт ки инни муҳликун мин қавмика 40,000 мин хиёрихим ва 60,000 мин широрихим. мегӯяд ҷабраила гуфт ки бугӯ ки ҳамин 100,000 қавме ки дорӣ мо нобудш мекунем. баъд мегӯяд ҳазрати Юша гуфт ки ҳаулои ашрор фамо болул ахёр. алои меҳрубона бугӯ ки ака мулки худ шай, ҳар коре ки мекунам мо ҳаққи дам задан надорем. лекин ин 40,000 ами қавми ман ҳамаш масҷидӣ аст, ҳамаш рӯза мегиранд, ҳамаш бандагиро ба ҷо меоранд. ҳами 60,000-ш сё носипосанд, сё гарданкашанд. ҳами 60,000-ша барад майлаш, лекин 40,000-ш мақсад бандаҳои ҳамаш тарси худо доранд, худошиносанд ку. баъд аллои меҳрубон гуфт ки бара бугӯ ки иллати аз байн рафтаншон чи аст? иннаҳум лам яъмуру билмаъруф ва лам янҳа анил мункар. иллати аз байн рафтани ин қавм ин аст ки инҳо боре ҳам барои хотири ман як каса дар роҳи ман даъват накарданд ва як тая ҳамунҳоро ҳам ба хотири ман ай кори гуноҳ ман накардам. ҳамун 60,000-ра як борам даъват накарданд. корҳои бадшонам ки диданд, як борам нагуфтанд ки бачаи корот нодуруст аст, ин кора накун. модоме ки аз ҳамин чиз худшона дур гирифтаанд, ин қавм билкул ҳамаш нобуд мешавад. барои ҳамин яъне бародарои азиз, будани оли ҳамин панду насиҳатҳо барои ҷомеаи мо шумо бисёр муҳим аст, бениҳоят муҳим аст. аслан ҳамин тарбияе ки ай нигоҳи дин мекунӣ, тарбия мекунӣ, бин чӣ қадар мутаъссир аст, бисёр нафъи калон дорад. бачаи ту вақте меояд мақсад дар ҳамин маърака мешина ё дар масҷид мешина, гап дар сари эҳтироми падару модар меравад. ӯ вақте ин чиза гӯш мекуна, дидем ки то замоне ки ҳаст падару модар ҳар тарзе ки боша ӯ эҳтиромш мекунад. ӯ ҳамун таълимота, ҳамун гапа шунидагиай, савоби ҳамро шунидааст. домло ки мақсад ӯра об ранг мета, обдоруш мекуна, хоб қаноат пайдо мекунам бачак, гӯш мекунам а тараф, о мега бес гап дар ҳамин ҷа будааст.